Ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, хоҳаро, подписчикони гиромиқадр. Навори имрӯзаи ман либосҳои мавсимии кӯдаконае, ки аз тифли навзод то тифлакони нӯҳмоҳа мебошанд, ба навор гирифта шудааст. Инҷо ман дар баробари ба навор гирифтан хостам якчандта аз либосҳои кӯдаконае, ки барои тифлакони навзод ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. Дӯстон, агар касоне ки обуна нашида бошанд, марҳамат обуна шаванд. Агар касоне ки обуна шида бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунем ва агар касоне ки аз чунин либосҳои мавсимӣ хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, бозори Нав, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос барояд. Мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Чанд сима шака? Иҷа дигар рангошану ирам бори навая, бори ҳамисола. Инам ё ки дар навор мебинем, инам ино ҳамаш турецкиян, бори навай. Инам чизе ки дар навор дидесем, ҳама ҳамино бори навинтаранд, навараждони. Ё духтаронаам ҳастай, бачагонаам ҳастай. Масалан, инае ки ина дар навор дидесем, нархи инами 180 сомонае. Тоза турецкияй, пахтае. Мақсад бинем ки чӣ хел тоза пахтае. Дуруш начос дора. Инаиш 170 сомонае. Ин нархи донашае. Бо шумо агар харидор бошем, занг бизанем, иншалло ки ҷоша гав мезанем, иҷа куҷоай. Ин чизе ки ма дар навор нишон додем, иҷа бозори Корвон аст. Ҳамин дукон воқеъ дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза ҷойгир аст. И ҳамин магазин ҳамаш наваразон мефурӯшанд. Инҷа дигар рангошам ҳаст. Ин қатор чанд сима шавад? Ин ки шумо дар навор дидесен, анамиҷа донаш 100 сомон аст. Инамино 100 симиян, ин нархи донаш аст. Инорам турецкиян. Инҷа ҳам бачагона дорам, духтарона. Инош тагангиёш духтарона аст. Ё бачагона, бологиёш бачагона, бологиёш духтарона. Иҷа вибр калон, бинем ки чандта рисунка кашол кардагиай. Рангош хати. Инами тагангиёш чанд симашанд? Ино нархи донашон 100 сомон. И ҳам шапка дора, қатиш комплект 100 сомон ҳамин. Тоза турецкий. Инош чия нака? Ё пешбанда. Ё пешбандаги, пешбандако чанд сима? Ё дона 20 сомон, тари ранги дастархона диди машаш. Дона яна мино 20 сомон. Инам турецкий. 20 сомон нархи донаша. Ин бош чанд симашанд? 40 сомон. Инош 40 сомон. Ино чанде ака? Инош 20 сомон. Дар навори мебинем, 20 сомон. Ин чанд сима шай ака? Чанд сима шай? Инам 20 сомон. Я пачка носки, я пачка носки дига. Мана ура бигӣ 10 сум. 10 мешавад. Не, инош чанд сум? Ю 90. Ирон комплект, а? О, 5 тагай. Не, фаҷонам, аммо меша ина бачараш на исм. Да, сумена. Шапкато чой не варсакош чанд сум? Ура медонам. Дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.